зода аз деҳоти аз зилзила зарардидаи вилояти Суғд дидан кард. осеби 2 сокин ва талафоти даҳҳо сарчорво дар кӯҳистони Масчо бар асари заминларза. Фарҳод Раҳимӣ мегӯяд пешгӯии заминларза ба таври дақиқ ғайриимкон аст. иқдоми Наҷиб ба 3 Микул аз як оила манзили истиқоматӣ тақдим карда шуд. дар Русия мехоҳанд муҳоҷироне ки забони русиро намедонанд ҷарима намоянд. мулоқоти гурӯҳҳои кории вилоятҳои Суғд ва Бодканд. дар Панҷакент агроҷангал бунёд мешавад. гурӯҳи кории ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти сарварии сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода аз минтақаи кӯҳистони Масчо ки аз заминларзаи охир осиб дидааст дидан намуд. таври Амидховар хабар медиҳад комиссияи вижае ки аз ҷониби президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъсис дода шудааст бо оқибатҳои заминларза ошно шуда бо сокинони маҳаллӣ суҳбат анҷом дод. маълум шуд ки дар деҳаҳои Палдорак, Роғ, Деҳманора, Пакшиф, Дашти Миёна ва Лангар биноҳои истиқоматӣ, роҳҳо ва иншооти ёрирасон осеб диданд ки пас аз он корҳо барои рафъи оқибатҳои он оғоз гардиданд. Қоҳир Расулзода таъкид намуд ки масъалаи барқарор кардани амволи ғайриманқул ва зербиноҳои харобшуда таҳти назорати роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дорад ва ба сокинони маҳаллӣ дар ояндаи наздик кӯмакҳои башардӯстона хоҳанд расонд. ёдовар мешавем ки дар пайи заминларзаи шаби 23 март аз 3.9 то 6.5 балл дар ноҳияи кӯҳистони Масҷоҳи Ҷумҳурӣ бархе аз хонаҳо ва роҳҳо тахриб шуданд. дар бархе аз ҷамоатҳо заминларза боиси лағзиши кӯҳ шуд ки дар пайи он роҳҳо баста шуданд. бар асари заминларза 2 сокини деҳаи Палдораки ноҳияи кӯҳистони Масчо захм бардоштанд ки хушбахтона дараҷаи осеби онҳо сабук буда ташвишовар нест. дар ин бора манобеъ аз мақомоти кумитаи ҳолатҳои фавқулода дар вилояти Суғд ба Спутник Тоҷикистон иттилоъ доданд. бинобар иттилои манбаъ табибон фавран ба муоинаи ин 2 нафар пардохт ва дараҷаи осеби онҳоро сабук арзёбӣ карданд. бинобар иттилои дарёфтӣ аз ҳисоби шиддати заминларзаҳо ки давоми 2 рӯзи охир беш аз 7 маротиба рух додааст, 5 деҳаи ноҳияи кӯҳистони Масчо зарар диданд. мақомоти кумитаи ҳолатҳои фавқулода таъид намуданд ки дар умум беш аз 700 иморату иншооти сокинон тахриб гардида, ҳудуди 150 сарчорвои хурду калон пурра ва ё қисман зарар диданд. зимнан ситоди вижа хисороти расида аз заминларза дар ноҳияи кӯҳистони Масҷоҳро маълум мекунад. ба қидаи олимҳо пешгӯиҳои заминларзаҳои алоҳида бо дақиқаи кофӣ барои ба нақшагирии барномаҳои кӯчониш яъне эвакуатсияи аҳолӣ ғайривоқеъ мебошад, гуфт президенти Академияи Миллии Илмҳои Тоҷикистон академик Фарҳод Раҳимӣ. ба гуфтаи ӯ ҳатто агар дақиқаи ченкунӣ ва модели физикию математикии раванди сейсмикӣ ки то ҳол вуҷуд надорад имконият диҳад ки макон ва вақти оғози вайроншавии қитъаи қабати заминро бо дақиқаи кофӣ муайян кунад, магнитудаи заминларза оянда номаълум боқӣ мемонад. таҳлилҳо нишон медиҳанд ки солҳои охир олимони чинӣ дар пешгӯии заминларзаҳо муваффақиятҳои бузург ба даст оварданд. онҳо дар тӯли якчанд сол сатҳи замин, сатҳи обҳои зеризаминӣ ва инчунин хориҷшавии миқдори радон яъне газро дар ҷинсҳои кӯҳӣ назорат мекарданд, илова кард президенти Академияи Миллии Илмҳои Тоҷикистон Фарҳод Раҳимӣ. ӯ афзуд, муҳаққиқон тахмин мезананд ки ҳамаи ин параметрҳо ба истиснои тағйироти мавсимӣ ва инчунин тамоюлҳои бисёрсола бояд чанд ҳафта ё моҳ пеш аз заминларзаи калон ба таври назаррас тағйир пазиранд. инчунин президенти Академияи Миллии Илмҳои Тоҷикистон Фарҳод Раҳимӣ илова кард ки заминларза ин ҳодиса муқаррарии табиӣ аст ва пешгӯӣ намудани он ба таври дақиқ ғайриимкон аст, гарчанде баъзе назарияҳои илмӣ дар ин маврид мавҷуданд. дар партави сиёсати инсонпарваронаи асосгузории сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва бо пуштибонӣ аз иқдомҳои наҷибонаи раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар рӯзҳои таҷлил аз ҷашни байналмилалии Наврӯз ва аз ҷониби соҳибкор роҳбари ҷамъияти дорои масъулияти маҳдудӣ Сарманзил, узви ҳизби халқии демократии Тоҷикистон ва вакили маҷлиси вакилони халқи шаҳри Душанбе Маҳмудҷон Муродов ба 3 Микул аз як оила дар деҳаи суфиёни ҷамоати Абдулло Абдулвосиеви шаҳри Ваҳдат манзили нави истиқоматӣ тақдим карда шуд. иттилоъ медиҳад Амидховар.
манзили истиқоматӣ аз 4 ҳуҷра, долон, ошхона ва ҳаммум иборат буда бо дарҳи замонавӣ бунёд ёфтааст ва бо тамоми таҷҳизоти зарурии муосир барои зиндагӣ таъмин мебошад. вакили маҷлиси вакилони халқи шаҳри Душанбе ҳамзамон онҳоро бо сарулибос ва маводи хӯрокии якдафаина таъмин намуд. зимни супоридани манзили истиқоматӣ тазаккур дода шуд ки имрӯз ятимону бепарасторон ва камбизоатон танҳо нестанд ва онҳо зери сиёсати инсонпарваронаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор доранд. ҳамчунин барои бо нерӯи барқ таъмин намудани деҳа аз ҷониби соҳибкор маблағ дар ҳаҷми 6600 сомон ҷиҳати харидории симчепҳои оҳанӣ ҷудо карда шуд. дар Федератсияи Русия пешниҳод карданд ки барои муҳоҷирони корӣ рейтинги забонӣ ҷорӣ намоянд. вобаста ба сатҳи дониш онҳоро ба омӯзиши забон ташвиқ мекунанд. дар ин бора Валентина Казакова, сардори сарраёсати муҳоҷирати вазорати корҳои дохилии Русия изҳори назар кард. ин масъала дар Думаи давлатӣ дар як мизи мудаввар дар бораи мутобиқшавӣ ва ҳамгироии шаҳрвандони хориҷӣ дар Русия матраҳ шуд. таъсири рейтинги забонӣ бояд пас аз давраи мутобиқшавӣ, барои мисол пас аз 1-3 моҳ аз лаҳзаи гирифтани корти шиносоӣ сурат бигирад. дар сурати паст будани рейтинг иқдоми ҳавасмандкунӣ ҳаст. пардохти мутобиқшавӣ ном дорад, таъкид кард Казакова. вазорат даъват кард ки низоми балӣ ҷорӣ карда шавад. феҳрист дар асоси алгоритми маълумоти воқеӣ дар бораи шаҳрванди хориҷӣ таҳия мешавад. ҳамин тавр барои омодагӣ пеш аз вуруди шаҳрванди хориҷӣ ё супоридани имтиҳони забони русӣ, таърихи Русия ва асосҳои қонунгузорӣ холҳо дода шаванд. дар сурати ошкор шудани баҳои паст, муҳоҷир вазифадор мешавад ки ҳар моҳ ба давлат пардохти мутобиқшавии тибқи муқаррарнамудаи қонунгузорӣ пардохт намояд. ин иқдом шаҳрванди хориҷиро ба омӯзиши забони русӣ ҳавасманд мекунад. дар баробари ин маблағи пардохт метавонад пас аз ба итмом расидани давраи мутобиқшавӣ зиёдтар шавад. ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Қирғизистон масъалаҳои марзиро дар доираи муносибатҳои дипломатӣ ва ҳусни ҳамҷаворӣ ҳаллу фасл намуда барои зиндагии осоиштаи ба мардуми назди марзӣ талош меварзанд. дар гузаргоҳи сарҳадии Қизилбели ҷумҳурии Қирғизистон мулоқоти гурӯҳҳои кории вилоятҳои Суғд ва Бодканд баргузор гардид. гурӯҳҳои кориро раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода ва раиси вилояти Бодканд Абдукарим Алимбоев роҳбарӣ намуданд. дар мулоқот роҳбарони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, сарҳадот, раисони шаҳру ноҳияҳои Исфара, Бобоҷон Ғафуров, Бодканд ва Лейлек ширкат варзиданд. дар мулоқоти ҷонибҳо таъкид гардид ки ба масъалаи таъмини зиндагии орому осуда ба мардуми назди марзӣ, мустаҳкам намудани дӯстӣ ва ҳифзи субот дар марз минбаъд низ таваҷҷӯҳ равона карда мешавад. ба раисони шаҳру ноҳияҳои ҳаммарз супориш дода шуд ки дар байни мардум бештар корҳои фаҳмондадиҳӣ роҳандозӣ намоянд. мардуми назди марзӣ ба ҳар гуна хабарҳои носанҷида ва иғвоангез бояд дода нашаванд ва одоби неки ҳамсоядориро риоя намоянд. таъкид гардид ки бо супориши сарони ду кишвар фаъолияти гурӯҳҳои корӣ оид ба делимитатсия ва демаркатсияи сарҳади давлатӣ дар сатҳи зарурӣ ба роҳ монда шуда барои муайян намудани хатти сарҳад натиҷаҳои хуб ба даст омада истодааст. дар мулоқоти гурӯҳҳои кории вилоятҳои Суғду Бодканд масъалаи истифодаи обу замин ва дигар масъалаҳои мавриди таваҷҷӯҳ баррасӣ шуданд. раиси вилояти Суғд ва вилояти Бодканд мардуми ду вилоятро бо фарорасии Наврӯзи байналмилал таҳният намуда изҳори умед карданд ки сокинони назди марзӣ дар фазои орому осуда кору зиндагӣ намуда барои пешрафту бунёдкорӣ саҳм мегузоранд. ҳифзи муҳити зист, манбаъҳои об аз ҷумла бунёди ҷангалзор ва ба ин васила коҳиш додани таъсири гармшавии иқлим аз масъалаҳои муҳимест ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз минбари баланди Созмони Милали Муттаҳид борҳо эълом доштанд. бо ташаббуси ҳукумати мамлакат ва дастгирии муовини аввали раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода дар ин самт бо созмонҳои байналмилалӣ низ ҳамкорӣ ба роҳ монда мешавад. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода дар парваришгоҳи зарафшони муассисаи давлатии хоҷагии ҷангали шаҳр бо рафти татбиқи яке аз зерлоиҳаҳои лоиҳаи идоракунии ҳамгирӯишудаи захираҳои табиӣ барои рушди одилона ва устувор дар водии Зарафшон ки аз ҷониби фонди Оғохон дар Тоҷикистон бо маблағгузории Иттиҳоди Аврупо амалӣ шуда, тибқи он дар 3 қитъа дар майдони 9.7 гектар агроҷангал ва ҷангалҳои хурд бунёд мешавад, шинос шуд.
طبق این لایحه در قطعه‌ها 10,000 بیخ نوع‌های گوناگونی نیهولی سیب، زردولو، چهارمغز، آلوچه، سده، عقاقیا، پاولونیا و خوج شناخته می‌شود. در صحبت با کارمندان خواجگی جنگل تاکید شد که از امکانات‌های این لایحه با ثمر استفاده گردیده دامن میدانی جنگلزارو وسیع نمایند. تأمین امنیت اوزقواری چون یکی از هدف‌های استراتژی حکومتی مملکت در مرکز توجه اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان قرار دارد. مقامات اجرایی محلی حاکمیت دولتی شهری پنجکند در دایره دستورهای معاون اول رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان رئیس ولایت سوخت رجبای احمدزاده برای به موسم آماده نمودن انشاءات آبرسان در مهلت مساعد گذراندن کشت و کاری بهاری اعتباری همروزه می‌دهد. در این زمینه رئیس شهر پنجکند عبدالخالق خالقزاده همراه با راهبران و متخصصان ساحه آبرسانی و کشاورزی از رفت کارها در تعمیر کانال تقسنکوریس، بنیاد باغ اینتنسیوی تاکسور، کشت کارتوشکا در خواجگی‌های دهقانی جماعت‌های دهودی خلیفه حسن، سرازم و چینور شناس شده. کشاورزان را با روز عید بین‌المللی نوروز مبارک باد نمود. از جمله شناسایی با رفت تعمیر کانال خلیفه حسن نشان داد که اینجا هنوز کارهای زیاده را به جا آوردن ضرور است. با مصلحت یکی از سابقه‌داران ساحه آبیاری مهندسی ورزیده شیرین شاشفوعطف که رئیس شهر را همراهی می‌نمود برای در مهلت کوتاه به انجام رسانیدن کارها در این انشاءات مهم آبرسانی نقشه کارهای عاجل معین کرده شد. در جماعت دهاتی خلیفه حسن در خواجگی دهقانی حاجی عمرقل صاحبکار با مولوسی یوسف و بنیاد باغ نیهالان زودرس به میدان 3.7 گکتار آغاز نمود. این نوع درختان زود به وای رسیده نسبت به درختان معمولی به مراتب بهتر حاصل می‌دهند. ضمن بازدید رئیس شهر اینچنین در حشر بنیاد باغ تاکسور کارتوشکا شنانی در خواجگی دهقانی نوری زندگی و به نام نشانوی جماعت دهاتی سرازم رفت کشت کارتوشکا در جماعت دهاتی چینور شناس شده. جهتی در مهلت کوتاه انجام دادن این کارها به دهقانان دستور داده شد.